дар шаҳри Душанбе марҳила ба марҳила барои хизматрасонӣ бо сифати коммуналӣ ва вусъати тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ имкониятҳои техникӣ ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешаванд. имрӯз бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, зиёда аз 400 техникаи нави коммуналӣ ки дар асоси ҳамкории дуҷониба дастрас карда шудааст, муаррифӣ карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва намояндагони сафорати Ҷумҳурии Халқии Хитой дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯнамоии техникаи коммуналии ба шаҳри Душанбе ворид шуда доир гардид. таҳкими заминаҳои техникиву имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналии шаҳрӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ барои тозаю озода намудани муҳити зист ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони пойтахт пайваста дар меҳвари таваҷҷӯҳи раиси шаҳр қарор дорад. солҳои охир дар соҳаи хизматрасонии коммуналӣ ва истифодабарии роҳҳо мушкилиҳои норасоии техникаҳои замонавӣ ҷой дошт ки ин ба сифати хизматрасониҳо таъсири худро мерасонид. бо ибтикор ва ҳидоятҳои бевоситаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ворид намудани техникаҳои замонавӣ ҳамкориҳои судманд бо ҳукумати Ҷумҳурии Халқии Хитой роҳандозӣ гардид. дар доираи ҳамкориҳо соли 2021 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо Ҷумҳурии Халқии Хитой созишнома оид ба кӯмаки техникии бебозгашт ва ворид намудани 466 воситаҳои нақлиёти гуногуни коммуналиву мусофиркашӣ ба мувофиқа расонид. Китай и Таджикистан – ближайшие соседи и очень дружественные государства. Между нашими государствами и между народами имеется только срочная, давняя, традиционная дружба. И в эти праздничные дни, потому что сейчас мы с нашими таджикскими друзьями отмечаем 30-летие установления отношений между нашими государствами. Мы очень рады, что уважаемые председатели, уважаемые Рустами Эмомалӣ и дорогие наши таджикские коллеги и друзья организуют такую же презентацию. Это символично и имеет очень важное значение. Я думаю, что это еще раз говорит о том, что между нашими государствами и между нашими народами очень дружественные отношения. И наше дружественное сотрудничество развивается и укрепляется во всех областях. бо амалӣ гардидани созишнома дар 16 марҳила то имрӯз 413 адад техникаҳо вориди пойтахт гардид ва 53 адади дигари онҳо дар ҷараёни воридшавӣ қарор доранд. ба раиси шаҳр зимни рӯнамоӣ 155 адад автобусҳои мусофирбари гуногун ҳаҷм, 52 адад автомашинаҳои борбарӣ, 48 адад автомашинаҳои махсуси партовкашонӣ, 40 адад мошинҳои обпошӣ, 22 адад мошинҳои хурди боркашии дуқатора, 20 адад автомашинаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 1 адад грейдер, 18 адад каток, 7 адад автокран, 15 адад эвакуатор, 1 адад таҷҳизоти тақсимкунандаи қир, автомашинаҳои қубуртозакунӣ, инчунин техникаҳои махсус гардонидашуда аз қабили 7 адад барои ташхису таъмири қубурҳои оби гармӣ, 1 адад маркази идораи техникаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 4 адад автомашинаҳои ёрии таъҷилӣ, 1 адад барои интиқоли гидрохлориди натрий ва ғайра муаррифӣ карда шуданд. имрӯз чунон ки шоҳид ҳастем бо дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо нав гардидани парки технологии корхонаи коммуналӣ аз ҷумла корхонаи коммуналии мусофиркашонии шаҳри Душанбе ва имрӯз мо шоҳид ҳастем ки дар ин автобусҳои ва дигар техникаҳои муассисаҳои корхонаи мухталифи шаҳри Душанбе ки дар мабнаи 413 ададро ташкил медиҳанд барои беҳбуд бахшидан ба вазъи хизматрасонию ободонию ва на фақат барои самти нақлиёт ва дигар самтҳо бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз афзоиш ёфта истодааст. аз ин иқдомҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мо мутахассисони соҳаи нақлиётро боз ҳам водор месозад ки мо боз тамоми сайру кӯшишҳои худро барои беҳбуд бахшидан ва баландбардоштани вазъи хизматрасонии нақлиёти дар шаҳри Душанбе барои мусофирон ва меҳмонони шаҳри Душанбе боз ҳам
баланд бардорем ва корхона бо нав гардидани техникаҳои нави замонавӣ боз ҳам тамоми хизматрасонии мусофиркашон дар шаҳри Душанбе ба таври хубу назаррас бар он хоҳад монд. иттилоъ дода шуд ки техника ва таҷҳизоти коммуналии воридшуда мувофиқи талабот ва зарурат ба сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷумла корхонаҳои коммуналии партовкашонӣ, ободонӣ, боғҳо, обу корезӣ, нигоҳдории истифодабарии роҳҳо, гармидиҳӣ, мусофиркашонӣ ва сӯхторхомӯшкунӣ дода шуданд. дар робита ба ин бо иштироки мутахассисони ҷумҳурии халқии Хитой тӯли 1 моҳ бо масъулину кормандони корхонаву муассиса ва сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тариқи онлайн дарсҳои омӯзишӣ гузаронида шуд. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз яке аз корхонаҳое мебошад ки дар шаҳри Душанбе дар самти соҳаи роҳсозӣ фаъолият менамояд ва имрӯзҳо бо дастури ҳидоятҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ техникаҳои гуногуни сохтмонии роҳсозӣ ба корхона ворид гардидааст ки ин ҳам бошад баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати роҳҳо ва мутобиқ намудани роҳҳои автомобилгари шаҳри Душанбе ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад. техникаҳои нав ворид гардида бечуну чаро дар самти фаъолияти соҳаи роҳсозӣ яъне метавонад ки сатҳу сифати корҳоро баланд бардорад ва мо мутахассисонро ба он водор менамояд ки роҳҳои ҳудуди шаҳри Душанберо яъне роҳҳои автомобилгаро ба меъёру стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ намоем. маврид ба зикри хос аст ки бо ворид гардидани техникаҳои коммуналии мазкур паркҳои техникии корхонаҳои соҳавӣ пурранавсозӣ гардида техникаҳои мавҷуда пуриқтидор карда шуда фаъолияти онҳо боз ҳам самаранок ба роҳ монда мешавад. Под мудрым и сильным руководством уважаемого президента Эмомали Рахмона Таджикистан и особенно наш трудовой таджикский народ обязательно достигнут еще больших успехов в развитии своего экономики, социальных сферах и полностью государства. И мы уверены, что наш трудовой Таджикистан только что отметил 30-летие независимости и суверенитета. И наши таджикские друзья обязательно достигнут еще замечательных достижениях и встретят свою 35-ю годовщину и успешно осуществить и выполнить все цели развития, поставленными национальным посланием уважаемого президента его превосходительства Эмомали Рахмона. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи намояндагони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо ба истифодаи самаранок ва мақсадноки техникаҳои воридшуда ҷалб намуд. ҳамчунин ба масъулин ва ронандагону кормандони корхонаҳои коммуналӣ ва дигар сохторҳои марбута ҷиҳати дар ҳолати хуби техникиву санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои техникӣ дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. иброз намуданд ки роҳбарияти шаҳрдорӣ минбаъд низ барои таҳким бахшидани заминаҳои техникии корхонаҳои коммуналии шаҳр ва муҳайё намудани шароити хуби корӣ ва дар ин замина барои боз ҳам беҳтар намудани хизматрасониҳои коммуналӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд.